Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодиро бо хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳон ман, Зарангези Наврӯзшоҳ, аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага пешниҳоди шумо мекунам. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, 19 июл. Пирмуҳаммадзода ва Ғурбатӣ ба ифротгароӣ ва ҳамкорӣ бо ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзат муттаҳам мешаванд. Мухолифон инро рад мекунанд. Ғурбатӣ узви ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон нест ва ҳеҷ гоҳ узви ин ҳизб набуд. Таҳримҳо алайҳи Русия Тоҷикистонро ба ҷустуҷӯи бозорҳои нави воридоти молу маҳсулот маҷбур кардааст. Ва 11 сокини боздоштшудаи деҳаи Қурғончӣ аз Қирғизистон ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. Ҳамон одам худашон аз ҳисоби худашон ҷаримаи имоя пардохт карданд. Мақомоти Тоҷикистон боз як хабарнигори дигарро барои ҳамкорӣ бо созмони дар кишвар мамнӯи ҳизби Наҳзати Исломӣ муттаҳам карданд. Абдуллоҳ Ғурбатӣ, ки аввал ба зӯроварӣ нисбати кормандони пулис гумонбар буд, акнун нисбаташ иттиҳоми ҷиддитар эълон шуд. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба ифротгароӣ муттаҳам шудааст. Дар бораи сарнавишти ин ва дигар журналистони тоҷик ҳамкасбонашон имрӯз аз вазири корҳои дохилӣ пурсон шуданд. Масъулини Вазорати корҳои дохилӣ иттиҳомҳои нав алайҳи ду рӯзноманигори боздоштшударо шарҳ доданд. Ба гуфтаи мақомот, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба ифротгароӣ гумонбар мешавад. Ин рӯзноманигор рӯзи 9 июл бо иттиҳоми итоат накардан ба кормандони полис боздошт шуда буд. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода барои содир кардани ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта бо моддаи 307 иловаи 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад, тафтишоти пешакӣ идома ёфтааст. Пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода иттиҳоми эълон кардаи мақомотро беасос медонанд. Яке аз хешовандони ин рӯзноманигор гуфт, 11 рӯз мешавад, ки Пирмуҳаммадзодаро надиданд ва намедонанд, ки ӯ чӣ аҳвол дорад. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, хабарнигори собиқи Радиои Садои Душанбе, моҳи ноябри соли 2020 ва баъди навораш дар рӯзи президент маъруф шуд. Он замон гуфта буд, аз ночорӣ таксӣ меронад, аммо аз ҷаримаҳои ҳангофт ва ба ҳудаву беҳудаи нозирони роҳ ба дод омадааст. Қазияи рӯзноманигори дигар, Абдуллоҳ Ғурбатӣ, ҳам дар ин нишаст баҳс шуд. Рӯзноманигорон пурсиданд, ки Ғурбатӣ бо кадом иттиҳом гумонбар дониста мешавад. Посухи мақомот чунин буд. Ғурбатӣ барои истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимияти давлатӣ ва таъхири ӯ, инчунин барои аъзоӣ ба ташкилоти экстремистии террористии ҳизби Наҳзати Ислом нисбатшон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуд. Абдуллоҳ Ғурбатӣ рӯзи 15 июн аз сӯи маъмурони додситонии ноҳияи Шоҳмансур боздошт шуд. Дар оғоз ӯро ба зӯроварӣ нисбати кормандони полис гумонбар медонистанд, аммо пайвандонаш ба бегуноҳии ӯ таъкид дошта гуфтанд, Абдуллоҳ чӣ гуна дар дохили идораи полис ба кормандони мақомот ҳамла кардааст. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Абдуллоҳ Ғурбатӣ, ки бо иттиҳомҳои монанд боздошт шуда буданд, акнун дар рӯбарӯи айбномаҳои ҷиддитар қарор гирифтаанд. Ғурбатӣ узви ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон нест ва ҳеҷ гоҳ узви ин ҳизб набуд ва инҳо ҳама туҳматҳои беасос ва сохта ҳастанд. Дар 2 моҳи ахир мақомот 7 рӯзноманигор ва блогери тоҷикро боздошт карданд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз бадтар шудани вазъи озодии баён дар Тоҷикистон нигаронӣ карда, аз мақомот хостанд рӯзноманигорони боздоштшударо раҳо кунанд. Дар зимн, дар нишасти имрӯза вазири корҳои дохилӣ гуфт, таҳқиқи қазияи ҳамла ба хабарнигорони Радиои Озодӣ ва телевизиони Настоящее время дар Душанбе зери назорати ӯ қарор дорад. 2 моҳ пеш шахсони номаълум ба 4 хабарнигори Радиои Озодӣ ва Настоящее время дар Душанбе ҳамла карда, телефон ва камераи онҳоро гирифтанд. Мақомот то ҳол ҳамлаваронро боздошт накардаанд. Хабарнигори Озодӣ дар нишасти имрӯза аз Рамазон Раҳимзода сабаб пурсид. Махсусан ҳамин ҳодисае, ки сар задааст, ман чандин маротиба дар ҷаласаҳо ба сардори раёсати корҳои дохили шаҳри Душанбе супориш додам, ки зери назари ман мешавад. Тафтиш мекунед, ҷустуҷӯ мекунед, дастгир мекунед. Ба ман гузориш медиҳед. Ман дар иштирок дорам ва супориш додагӣ ҳастам. Зери назорати ман аст. Владимир Путин, президенти Русия, имрӯз ба Эрон сафар кард, то бо раҳбари Эрон ва Туркия дар Теҳрон мулоқот кунад. Ин сеюмин сафари Путин ба хориҷ аз Русия пас аз оғози ҳамлаи бедалел ба Украина аст. Мақомоти Русия гуфтаанд, Путин дар ин сафар бо ҳамтоёнаш буҳрони Сурия ва роҳҳои берун кардани ғаллаи Украина аз тариқи роҳҳои баҳриро матраҳ хоҳад кард. Пеш аз барнома аз Илё Ҷазоирӣ, хабарнигори радиои Фардо, пурсидем, ки пас аз ҷанги Украина дар муносибати Эрону Русия чӣ тағйироте шуд ва ҳадафи ин сафар чӣ аст? خب، ایجاد یک جبهه که از اهداف آقای پوتین هست از میان متحدان خودش. جمهوری اسلامی ایران از متحدان نظام آقای پوتین در روسیه هست. برای همین این مسئله الان برای روسیه بسیار مهم است. مسئله دیگه این هست که ایران تجربه تحریم طولانی داره. سالهاست که تحت تحریم جامعه جهانی و همچنین غرب هست و راه‌های دور زدن تحریم رو هم درش تجربه داره و بسیاری از تحلیلگران میگن که روسیه به دنبال این هست که از این تجربه ایران استفاده کنه که چطور میشه تحریم ها رو دور زد، با تجربه که روسیه هم در تحت تحریم های غرب قرار داره به خاطر جنگ اوکراین. Бале, Раҷаб Таиб Эрдуғон, президенти Туркия, низ бо Путин дар Теҳрон мулоқот хоҳад кард. Аз Илё Ҷазоирӣ пурсидем, ки дар ин шароит ба ҷуз буҳрони Сурия ва роҳҳои амни берун кардани ғаллаи Украина чӣ мавзӯи дигаре метавонад матраҳ шавад? Дар ин миён ترکیه الان یک خواستهایی در سوریه داره علیه کردهایی که در شمال سوریه در حال جنگن و اونها رو گروه های تروریستی میدونه. ترکیه در صدد عملیات نظامی در سوریه هست. همچین عملیاتی باید به لحاظ نظامی اگر بخواد موفق باشه باید با هماهنگی صورت بگیره، هماهنگی های کشورهای صاحب نفوذ در سوریه. روسیه و ایران از کشورهای صاحب نفوذ در سوریه هستند و متحدان نظام سوریه هستند. اگر بخواد عملیات ترکیه علیه کردها با مانع روبرو نشه، برای همین به نظر میرسه ترکیه نیاز این رو داره که هماهنگ کنه این عملیاتش رو با کشورهای ایران و روسیه که در سوریه حضور نظامی دارند. Ташаккур. Ҳамкорам Илё Ҷазоирӣ аз радиои Фардо буд, ки дар бораи сафари Путин ба Теҳрон суҳбат кард. Дар ҳоле ки Амрико Тоҷикистонро яке аз кишварҳои эҳтимолӣ барои давр задани таҳримҳои зидди Русия ном бурдааст, мақомот дар Душанбе мегӯянд, қоидаҳои таҳримҳоро риоя хоҳанд кард. Айни замон, ба гуфтаи онҳо, Тоҷикистон талош дорад барои ҳалли мушкилоте, ки дар натиҷаи таҳримҳо ба вуҷуд омадаанд, чораҳоеро рӯи даст бигиранд. Ин чораҳо аз воридоти маҳсулот аз кишварҳои дигар ва ташвиқи истеҳсолоти дохилӣ иборат будааст. Таҳриму маҳдудсозиҳо барои Тоҷикистон чӣ мушкиле пеш овардааст? Мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. Мақомоти тоҷик эътироф мекунанд, ки таҳримҳои ғарб алайҳи Русия ба иқтисоди Тоҷикистон таъсири манфӣ мерасонад. Кишварҳои ғарбӣ ба далели ҳамлаи беасоси Русия ба Украина алайҳи Москав таҳримҳои сахт ҷорӣ карданд. Коршиносон аз оғоз ҳушдор медоданд, ки таъсири таҳримҳо дар Тоҷикистон низ эҳсос хоҳад шуд. На сегодняшний момент основной торговый партнер Таджикистана — это Российская Федерация. Дар ҳоли ҳозир шарики муҳими стратегии Тоҷикистон Русия аст ва албатта, баъди ҷорӣ намудани таҳримҳо алайҳи Русия ба баъзе аз самтҳои стратегии мо таъсир мерасонанд, он самтҳое ки ба онҳо Тоҷикистон бастагии зиёд дорад. Пеш аз ҳама ин арсаи газу нафт аст, таъмини бозори Тоҷикистон бо маҳсулоти нафту газ. Ғайр аз ин, имрӯз мо тамоми маҳдудиятҳоро, ки худи Русия ҷорӣ намуд дар мавриди интиқоли гандум, ин ба фаъолияти ширкатҳои ватание, ки бо коркард ва истеҳсоли маҳсулоти гандумӣ сару кор доштанд, ҳам таъсир кард. Компании, которые занимаются переработкой зерна. Москав яке аз шарикони асосии тиҷоратии Душанбе аст. Соли гузашта додугирифт миёни ду кишвар 1,2 миллиард доллар буд. Баъди ҷорӣ шудани таҳримҳо алайҳи Русия ин омор қариб 50% зиёд шуд. Мақомдорони тоҷик умед доранд, ки Тоҷикистон аз таҳримҳо мумкин фоида ҳам бинад. Ҳамин таъсирҳои Санксияи Россия ба он оварда расонд, ки масалан мо ҳозир фикри тезтар созмон додани корхонаҳои коркарди равған дар Тоҷикистон кардем. Мақомоти тоҷик гуфтанд, барои кам кардани таъсири таҳримҳо ба Тоҷикистон барномае таҳия карданд. Ҷузъиёти ин барнома маълум нест. Бархе коршиносон роҳи ҳалли масъаларо чунин мебинанд. Фикр мекунам, ки ягона роҳи инами диверсификатсияи ҳам воридот аст, ҳам диверсификатсияи содирот аст. Мо боз як бор дига дида бароем. Ман гумон мекунам, ки бисёр намудаи маҳсулота мо метавонем, ки аз Ҳиндустон харем, аз Покистон харем, аз Миср харем, аз Аморатҳои Араб харем, аз Туркия харем. Вазорати молия ё хазонадории Амрико Тоҷикистонро дар рӯйхати кишварҳое қарор додааст, ки колоҳои таҳримшуда эҳтимол тавассути онҳо ба бозорҳои Русия ва Беларус ворид шаванд. Бархе коршиносон дар Душанбе ҳушдор медиҳанд, ки мақомот бояд эҳтиёткор бошанд, чун нақси таҳримҳо метавонад барои Тоҷикистон мушкилиҳои нав эҷод кунад. Пештар Амрико як ширкати ӯзбекистониро барои давр задани таҳримҳо муҷозот карда буд. Ахбори Озодиро идома медиҳем. Баъд аз 2 моҳи хабари пурсарусадои боздошти 11 сокини Тоҷикистон дар Қирғизистон, мақомоти ноҳияи Ҷаббор Расулов ин воқеаро шарҳ доданд. Онҳо ба убури ғайриқонунии марз гунаҳкор мешуданд. Масъулини ҳукумати ноҳия мегӯянд, аксари боздоштшудаҳо раҳо шуда, ҳоло дар ҳудуди Тоҷикистонанд. Фарзон Муҳаммадӣ ба ноҳияи Ҷаббор Расулов сафар ва дар ин бора гузориш таҳия кард. 11 сокини деҳаи марзии Қурғончаи ноҳияи Ҷаббор Расулов, ки дар додгоҳи ноҳияи Лайлаки Қирғизистон ба убури ғайриқонунии марз айбдор шудаанд, баъди пардохти товон ба хонаҳои худ баргаштанд. Намояндагони ҳукумати ноҳияи Ҷаббор Расулов дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон гуфтанд, ки ин гурӯҳи сокинонро як соҳибкори ҳамсоякишвари Тоҷикистон ба кор ҷалб кардааст. Бояд мақому кормандон мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Ҷумҳурии Қирғизистон боздошт карданд. Баъд аз вай ҳамун соҳибкор ҳамун Қирғизистон буд, иноя кор мефармоянд. Ҳамун одам худашон аз ҳисоби худашон ҷаримаи иноя пардохт карданд. Аз тарафи инҳо ягон бояд дастгоҳ карда шудагӣ. Ин сокинон аввали моҳи май ҳангоми кор дар кони ангишти шаҳраки Сулуктаи ҳаммарз бо деҳаи Қурғонча боздошт ва 3 июн дар додгоҳи ноҳияи Лайлаки Қирғизистон муҳокима шудаанд. Дафтари матбуоти додгоҳи Боткан рӯзи 6 июн ба бахши қирғизии Радиои Озодӣ хабар дода буд, ки шаҳрвандони Тоҷикистон ба пардохти 50 000 сомӣ муодили 7 000 сомонӣ маҳкум шуданд. Тарафи Тоҷикистон дар бораи ин воқеа то нишасти хабарии ҳукумати маҳаллӣ сукут ихтиёр кард. Дар деҳаи Қурғонча беш аз 5000 кас зиндагӣ мекунанд ва бо Қирғизистон ҳудуди 30 километр марзи муштарак доранд. Тоҷикистону Қирғизистон дар як соли охир ва дар пайи бад шудани равобит боздошту ҷарима ва ҳабси шаҳрвандони якдигарро бештар карданд. Чанде пеш Тоҷикистон 13 шаҳрванди Қирғизистонро озод ва ба кишвари ҳамсоя супурд. Онҳо низ ба гузашти ғайриқонунӣ аз марзи байни ду давлат гунаҳгор мешуданд. Тоҷикистон бо Қирғизистон 980 километр марз дорад, ки қисме аз он мушаххас ва нишонагузорӣ нашудааст. Дар деҳаҳои наздимарзӣ зуд-зуд муноқишаи сокинон ва марзбонони ду тараф сабт мешавад. Дар низоъҳои 2 соли охир аз ду тараф даҳҳо кас куштаву захмӣ ва даҳҳо манзилу иншоот сӯхтаву вайрон шуданд. Анҷоми зудтари нишонагузории қитъаҳои баҳсиро роҳи муҳими хатми хушунатҳо мегӯянд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Ҷаббор Расулов. Сокинони Ӯзбекистон давоми ҳафтаҳои ахир бештар аз камбуди пули нақд ва асъори хориҷӣ шикоят мекунанд. Аксу видеоҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудаанд, нишон медиҳанд шаҳрвандони Ӯзбекистон барои гирифтани пули нақд дар назди банкоматҳо навбат меистанд. Бархе аз онҳо мегӯянд, банкоматҳо чанд рӯз мешавад пули нақд надоранд. Бонки марказии Ӯзбекистон дар пасманзари камчин шудани нақдина омори интиқоли пул аз хориҷа ба ин кишварро дар моҳҳои январ-июни соли 2022 нашр кардааст. Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Ташаккур, ки то ин лаҳза бо мо будед. Бинандаи азиз, хабарҳои бештарро аз сомонаи Озодӣ, шабакаҳои Озодӣ видео дар Ютуб, дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Твиттер пайдо кунед. Худо нигаҳдор.